салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотаммом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Шаҳриёр Давлатовро пешкаши шумо мегардонам. Шаҳриёр чаро аз Шаҳло Давлатова ҷудо шуд? оё медонед Яҳьёҷон Давлатов фарзанди Шаҳриёр аст? ва айни ҳол Шаҳриёр оиладор аст ё не? Ва дигар маълумотҳоро аз ин видео фаҳмида метавонед. пас то охир тамошо кунед ва дар канали Ишқи Нотаммом обуна шудан, дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навбори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро пешкаши шумо гардонам. Шаҳриёр Давлатов, сарояндаи машҳури тоҷик, 7 сентябри соли 1991 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Дар оила 8 фарзанд ҳастанд, 4 писар ва 4 духтар. Падараш дар театри шаҳри Бохтар кор мекунад, модараш тиҷораткор буд ва айни ҳол хонашин аст. Шаҳриёр пеш аз сароянда буданаш устои телефон буд. Ӯ бори аввал дар тӯй баромад кардааст ва қадамҳои аввалинашро дар синни 21 солагӣ ба саҳнаи тоҷик гузошт ва соли 2015 суруде бо номи «Марав аз ман» эҷод кард, ки баъд аз сароидани ин суруд мухлисони зиёде пайдо кард. Шаҳриёр бори аввал бо дӯстдоштаи худаш оиладор шудааст. Зиндагии онҳо 4 сол давом кард ва аз сабаби рашки зиёди ҳамсараш аз ҳам ҷудо шудаанд. Дар тӯли 4 соли зиндагиашон соҳиби 3 фарзанд, 2 то духтар ва 1 писар шудаанд. мутаассифона 1 духтар ва 1 писараш аз дунё гузаштанд ва духтари дигараш бо номи Найсон аст. ҳоло бошад дар синфи 4 таҳсил карда истодааст. ба гузашти вақт дар сабти клип бо духтаре бо номи Шаҳло шинос мешавад, яъне бо Шаҳло Давлатова, ки ҳамаи мову шумо мешиносем, ва бо розигии ҳамдигар оила барпо карданд ва тӯи онҳо бо хушиву хурсандӣ гузаштааст. қариб ки 1 сол зиндагӣ карданд. дар давоми зиндагиашон соҳиби писарчае шуданд ва номашро Яҳьёҷон гузоштанд. баъд аз ин қадар рӯзҳои хуб бо сабаби нофаҳмиҳо ва муноқишаҳои оилавӣ аз ҳамдигар ҷудо шуданд. айни ҳол Яҳьёҷон бо модараш Шаҳло Давлатова зиндагӣ дорад ва овозхони машҳур ва сермухлис аст. худи Шаҳриёр мегӯяд, ки сароянда будани писарашро намехоҳад ва боз мегӯяд, ки ман аз пушти сароянда будан бисёр чизҳоро аз даст додам, хубтараш оилаамро. аллакай 4 сол мешавад, ки Шаҳриёр Давлатов оиладор нест. баъд аз ҷудо шудан аз Шаҳло Давлатова дигар оила барпо накардааст ва худаш мегӯяд, ки худи ҳамин сол, яъне соли 2021 оиладор шуданист. пас интизор мешавем ва бо чашмони худ сеюмин тӯи онҳоро мебинем. Шаҳриёр ҳамаи аксҳои навашро дар инстаграми расмии худаш нашр мекунад, ки дорои 15 000 обуначӣ аст ва суруду клипҳояшро дар ютуб канали шахсии худаш пешкаши мухлисонаш мекунад. дар ютуб канали шахсияш зиёда аз 74 000 обуначӣ дорад. ссилкаи ютуб канал ва инстаграми Шаҳриёр Давлатов дар описании видео. марҳамат даромада обуна шавед. дар давоми видео якчанд аксҳои Шаҳло Давлатова, Шаҳриёр ва Яҳьёҷонро мегузорам. касоне мехоҳанд марҳамат тамошо кунед. дар канал обуна шудан, дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.